драма, эҳсосот ва мубориза то охир. Дирӯз Боруссия ва Барселона бозии тамошобобе дар Лигаи Чемпионҳо нишон доданд. ҳар ду даста як бозии ҳаяҷоновар ташкил карда, ҳамлаҳои олиҷаноб ва дифои ноқис нишон доданд. ҳисоб дар нимаи якум бо вуҷуди лаҳзаҳои зиёди хавфнок боз нашуд. Рафиня, Забитсер, Ямал, Кунде ва Гирасси имкониятҳои худро аз даст доданд ва ҳама чиз ба қисми дуюми бозӣ гузашт. Пас аз танаффус ҳаводис ба суръати баланд рушд кард. ҳисобро Рафиня кушод, ки бо паси аъло аз ҷониби Олмо ба ҳамлаи 1-1 баромада гол зад. аммо Боруссия зуд ҷавоб дод. Гирасси бо истодагарии худ пеналтиро ба даст овард ва онро бехато иҷро кард. лаҳзаи ҳалкунанда ҳангоми тағйиротҳо фаро расид, ки натиҷаи бозиро тағйир доданд. Торрес, ки аз захира баромад, баъди зарбаи Лопес ба дастаи худ бартарӣ дод. Вале Боруссия боз қувват ёфт ва бо голи дуввуми Гирасси пас аз паси аъло аз ҷониби Гросс ҳисобро баробар кард. аммо иштибоҳи Гросс, ки тӯбро ба ҳариф дод, барояшон фоҷиабор шуд. Педри тӯбро гирифт ва ҳамлаи ҳалкунандаро ташкил кард, ки онро Торрес бо голи дуюмаш анҷом дод. ин ғалаба ба каталониҳо кӯмак кард, ки мавқеи худро дар ҷадвал мустаҳкам кунанд, аммо Боруссия низ имкониятҳои худро барои даври навбатӣ ҳифз мекунад. ҳоло ба реакцияи Бозигарон ба натиҷаи дидор менигарем. ҳатман моро то охир ҳамроҳ бошед. Тоттенхеми Лондон бозии навбатии худро дар Лигаи Аврупо шоми имрӯз дар сафар бо Рейнҷерс анҷом медиҳад. ғалабаи навбатӣ барои Тоттенхем дар ҳаштгонаи аввал мавқеъ таъмин мекунад, вале Рейнҷерс ба ин иҷозат доданӣ нест. фаворити худро аз ин бозӣ бо 1x интихоб кунед ва фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. имрӯз воқеан муборизаи сахт буд. мо медонистем, ки бояд то охир мубориза барем ва шодем, ки чунин натиҷаи муҳимро ба даст овардем. ба мураббӣ барои боварӣ ва ба шарикон барои пасҳои аъло ташаккур мегӯям. мо иродаи худро нишон додем ва то охир мубориза бурдем. натиҷаи инфиродӣ хуб аст, аммо натиҷаи даста муҳимтар мебошад. мо ҳанӯзам имконият дорем ва то охир мубориза хоҳем бурд. ман бо Бозигаронам фахр мекунам. ин як бозии сахт бар зидди дастаи қавие буд, аммо мо корро анҷом додем. хусусан мехоҳам Торресро таъкид кунам, ки ӯ баромад ва бозиро тағйир дод. голҳои ӯ барои мо имрӯз хеле муҳим буданд. мо ба пирӯзӣ наздик будем, аммо чанд хато кардем, ки ба натиҷа таъсир дошт. бо вуҷуди ин ман ба дастаам фахр мекунам. онҳо як лаҳзаам таслим нашуданд. чунин бозиҳо эҳсосоти беназир медиҳанд. иштибоҳи ҳариф ба мо имкон дод, ки ҳамлаи ҳалкунандаро ташкил кунем. ман шодам, ки ба даста кӯмак кардам ва мо ба ҳадафи худ расидем. ин бозӣ нишон дод, ки Барселона иқтидори рақобат кардан барои ҷоизаҳои бузургро дорад, вале дар футбол ҳама чиз метавонад дар чанд лаҳза иваз шавад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наврҳои баъдӣ хайр.